салом алайкум дӯстон, бародарон ва ҳамватанони азиз. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳаматон дар ин баҳор тансияту хонободу сарбаланд ҳастед ва бигзор ки ҳамавақт анамихел ба монанди баҳор гуфтиям гапҳо ки дар лабҳоятон ханда ва гулгуншукуфон бошед. Ва дӯстони азиз, ман якам тарак бекор шудам. Даромада филми Гирдбоди зиндагиро якам тар ҳамун комментариёша хондам. ҳазор раҳмат барои дастгириётон, ҳазор раҳмати калон барои суханои нек ва барои комментариёи хубтон. Ва баъди хондани комментариёҳо ба хулосае омадам ки як видеочаи майдаҳак тайёр кунаму баҳри мухлисони филми Гирдбоди зиндагӣ масалан ки пешкаш кунам. бисёриҳо нависта ки филми Гирдбоди зиндагӣ давомш кай мебурад, барои чӣ намебурояд. Ва баъзеҳо навистанд ки филмҳои тоҷикӣ ҳамаш анами гуна ҳастанд ки масалан ки филма мегиранд иқа аввалаш хубу баъд дигар филма намебуроранд. дӯстони азиз, ягона проблемае ки мисол ба ҳунармандо ва санъаткорони тоҷик ҳаста, ягона проблемашон ҳам ки спонсор надорем, мо дастгирӣ надорем. Мисол аз ҷиҳати тамошо мо дастгирӣ хела мисол аз ҷиҳати спонсор нест. ба ҳамин хотир чӣ филмҳое ки мебинед, инами филмҳое ки ман соли 2009 то инами 2022 гирифтагиам, як филми Макри зан буд. баъзе бародаро дастгирӣ карданд, мақсад ки як маблағи муайяне қати дастгирӣ карданд. Дига ягон филми мада ягон кас дастгирӣ кардагӣ неста. Ҳама ҳамун филмҳое ки шумо тамошо кардагиед аз соли 2009 то инҷониб, ман ҳамун филмҳоро бигем ки ҳамаша ай қиссаи худам, айму расходое ки бачакҳое ки меоянд дар филм бозӣ мекунанд, бо дастгирии ҳавои филмҳоро гирифтагием. гуфтиам гапҳо ки аз шиками кӯдаконмон, аз шиками худмон эконом карда расхода дар филм кардагием ки шумо тамошо кунеду масалан ки ҳаловат баред. ба ҳамин хотир агар дар филмҳо ягон камбудӣ бошад, ягон мақсад ки нуқсон бошад, аз ҳамаи шумо ман бахшиш мепурсам, чунки мақсад як худам тоқа ҳамиқа метавонам карда охир. Агар ки мада мисол шароит боша, маблағ боша, манам мехоҳам ки масалан ки филмҳои таърихӣ гирам, филмҳои масалан ки замонавӣ гирам, филмҳое гирам ки як масалан ки мавзӯи гирам ки шумода маъқул бошад. Аммо вале локин мо аз ҷиҳати мақсад ки пул, аз ҷиҳати мол, ҷиҳати мисол ки ҳами спонсорӣ мо дастгирӣ надорем. дигар рост гап хаста шудем ай ҳисоби худмон кардан, ай ҳисоби мақсад ки бачаҳо мисол меён ҳам бачаҳое ки дар филм иштирок мекунанд дигар намешавад. Як кам кам бо ҳамин ютуб мисол даромад медод ай ҳисоби мисол просмотрҳое ки шумо тамошо мекардед канали мода масалан ки кам кам сум мегузашт, ҳамун суморо мо мегирифтем, аз як лави зиндагиш масалан аз як лавш зиндагиро пеш мебурдем, аз як лава ки ҳамун даромадо гирифта филмҳода расход мекардем. Дига ба ҳаматон маълум аст ки дар Россия ва Украина ҷанг рафтааста ва он шаҳрномаҳое ки мақсад ки байни Америка ва Россия буд, ҳамун Америка ҳамун шаҳрномаҳоро баст. вақте ки Америка шаҳрномаҳоро баст, ма фикр мекунем ки ҳама дарҳо барои мақсад ки ҳунармандон, барои блогероне ки мақсад буд, ҳама дарҳо барои онҳо маҳкам шуду ва даромади онҳо нол шуд. аз ҳамин ҳисоб ман ба ин суханом чӣ гуфтанем? Гуфтанем ки филми Гирдбоди зиндагиро худо хоҳад ҳаракат мекунем ки 2 серия дига шавад. мо дар нақша доштем ки зиёда аз 10 серия мегирем филма, на ки нашид охир филм мешавад пул нашид охир. ҳамин ҳисоб 2 серия дига як бало карда аз ҳисоби худам, аз ҳисоби мисол агар кам бачаҳое ки дар филм ҳастанд дастгирӣ кунанд, иншоалло ки 2 серия дига мешавад. қисми 4ша 80% мо ба навор гирифтагием, қисми 5 мондагиам, қисми 5 ба фикр ки камтарак расходиш бисёртарак мешавад. не ки мо ҳаракат мекунем, кӯшиш мекунем ки ҳамура бигирем, ба анҷом расонем филма дар қисми 5, барое ки филм нимкола мондагиай, аи тараф ютуби хеле шид, ҷанг шид. ҳама каса дуо мекунем ки аввалан тинҷи амониро бития, барое ки ҳамин тинҷ боша ҳамаш мешавад. ва баъдан як филми дига гирифтагием, филми 753 сомонӣ.
даврам як хеле як расход кардем, на ки мо дигар нақша доштем ки халиши дигар филма напартохтем, як филми комедия драма аст. ман гуфтанем ки шояд ҳамин киноҳо кинои охирон бошад ва якчанд бародаро баҳс кардан, тарки санъат кардан, тарки ҳунар кардан ва баъзеҳое ки мисол канал доштан дар ютуб, каналошонро дар фурӯш мондагианд. мо ҳам мегӯем ки мақсад ки барои худ ягон раҳи зиндагии дигара мисол чӣ кунем. Ака актеримон места як хобби мешава, мақсад ки дар ягон филмое ки мақсад ки спонсор бошад, даъват мон кунанд мерем, мисол нақшбозӣ мекунем. Дига аз ҳисоби худмон мегӯем ки филм накунем, барое ки залари холӣ мешава мудоф. Фақат ҳамин расход мекунӣ, озӣ фоида нест. На ай ютубуш фоидаи дигар, на ай дискиш. Ӯ диск мардум бисёрш як савол метиҳанд ки ба ин қадар дискора мефурӯшанд, охи шумо да фоида неста? Не охи бародаро, ҳамватано, мо да фоида неста. Ва дискфурӯшҳо мезананд, гуфтан гапогет фоида мешава, залар мешава, дар ҳамин ҳисоби хучон мешава. ин диск ҳам қимат дагая 3.5 сомош дагая як диски холиш, бо плюс вай мисол дизайн дорад, килонка дорад, хулоса ки як қимат кор дорад. мо да ягон фоида неста. ба ҳамин хотир мо ба хулоса омадем ки як видеочаки дига мисол баҳри мухлисо барои ҳамватанон мекунем, филма ба анҷом мерасонам, сарума дар санго мезанам. Рости гап вақте ки даромад дига ман шид, на дига сценария навистан мефурад, на сёмка баромадан мефурад, на монтаж кардан мефурад, на пешам компютер дашиштан мефурад. аввал хай чӣ буд мешитем, сценарио менависем, ҳаракат мекардем ки як мақсад ки видеои нав ба нав, мисол як идеяи нав, як сценариои нав мисол пешкаши шумо гардонем. лекин дига вақте ки даромад баста шид, дига фоида ки нашид, дига майнаи сарам кор намекунад. худованд нигаҳбони ҳаматон бошад. дуо мекунем ҳама касе ки аввалан худованд тинҷира тия, ҳамин тинҷӣ бошад, фикр мекунем ки ҳамаш мешавад. ҳамин тинҷӣ ки бишава, шаҳрномаи Америка ютуб агар бо ба мисли пеш нашава, бо мо ҳаракат мекунем ки мақсад филмҳои нав ба нава пешкаши шумо гардонем. моро ҳамин канал кушодем, аки меган камбағала дар болои штурб айпош сар газидем, мо ҳам халиҷдем. На ҳамин канал мо пуркоркунак шид ки гирифтан ҳамаро маҳкам кардан. ирам чӣ ҳикмате дорад? боқӣ сарбаланду хонобод бошед, зиқ нашавед, роҳ афтода нашавед. ҳамаш хуб мешавад. паноҳтон ба худо.